Imshab Channel. Салом ба ҳама ва саломи махсус барои онҳое ки рӯзи душанбе барояшон вазнин аст, сешанбе бошад барояшон аллакай дур шудан аз рӯзи душанбе мебошад, чоршанбе ва панҷшанбе аллакай барои кор кардан дер мешавад. Рӯзи ҷумъа бошад тайёрӣ ба рӯзҳои истироҳатӣ, яъне шанбе ва якшанбе. Аммо барои онҳое ки аз зиндагӣ ҳаловат мебаранду барояшон 24 соат дар як шабонарӯз кам аст, гуфтаниям. Вақти истироҳати шумо фаро расид. ин аст барномаи имшаб дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Ном ва насаби ман Мубориз Усмонов ва оғоз мекунем нашри чоруми барнома. Imshab. Niso jon golaki man Voy niso jon gole surkh o safed maqbolaki man niso voy golaki man niso jon golaki man voy niso jon gole surkh o safed maqbolaki man niso voy golaki man niso voy golaki man. оғоз мекунем. Хонумон ва ҷанобон, дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон барномаи Имшаб. меҳмони навбатии барномаи имшаб сарондаи шӯҳратёр Муҳаммад Рафии Караматулло. Дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Имшаб. идомаи барномаи имшаб дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ва бахши хабарҳо. хӯроки нисфирӯзӣ ҳамроҳи миллиардер ба маблағи $2 миллион. аз соли 2000 то ин ҷониб миллиардер Уоррен Баффет тавассути интернет ауксиони хӯроки нисфирӯзиро мефурӯшад. ин навбат хӯроки нисфирӯзиро ҳамроҳи миллиардер ширкати хитоӣ ба маблағи $2 миллион 300 000 харид карданд. шумо тасаввур кардаистед ҳамроҳе ки бо миллиардер хӯрок хӯрӣ акнун $2 миллион 300 000 медиҳ. бояд қайд намуд ки хӯроки нисфирӯзӣ ҳамроҳи миллиардер Уоррен Баффет 3 соат давом ёфта ба ғайр аз нақшаҳои сармоягузории ӯ дигар оиди ҳамаи мавзӯъҳои гуногун суҳбат мекунанд. маблағи ҷамъшуда ба фонди хайриявии Глайд мегузарад ки ин фонд ба одамони муҳтоҷ ёрии тиббӣ ва ҳамзамон хӯроки бепул медиҳад. ман баъд аз чунин суханҳо ҳатман мехоҳам ки миллиардер шавам, зеро ин нафар аллакай тақрибан аз соли 2000 то ин ҷониб тавассути маҳз хӯроки нисфирӯзии худ дӯстон $17 миллион кор кардааст. воқеан ҳам хуб. хабари дигар, дар шаҳри Донецки мамлакати Украина мағозае кушода шуд ки дар ин мағоза нархи маҳсулотро худи харидор муайян мекунад. бояд қайд намуд ки ба ин мағоза одамоне ки мехоҳанд ба нафарони бемории дил дошта кӯмак кунанд чизҳову лавозимотҳои гуногуни худро оварда тамоман бепул ба мағоза медиҳанд. гурӯҳи дигари одамон бошад ин ё он маҳсулотро нархашро муайян карда онро харидорӣ мекунанд. маблағи ҷамъшуда ба кӯдакони гирифтори бемории дил супорида мешавад. ман гуфтаниро дорам ки воқеан ҳам як иқдоми нек аст, иқдоми хуб аст ва то як андоза шавқовар ки масалан тасаввур кунед чизе ки арзишаш ман намедонам $1000 аст ё ин ки $2000 аст ё ин ки ба қавли пули сомонӣ гӯем 3000 4000 сомонӣ бошад, мерад мегӯяд ки ман анамин телевизоре ки LCD аст мехоҳам ба маблағи 50 дирам гирам. онҳо мегӯянд не намегӯянд, мегӯянд марамат гир. хуб аст. акнун дӯстон ба ҳама чизи муҳим мебиёем, чизе ки интизор ҳастанд тамоми тамошобинони барномаи имшаб ва махсусан тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. меҳмони навбатии барномаи имшаб сарондаи шӯҳратёр, сарондаи соҳибкасб ва маҳбуби дили ҳамагон, фарзанди ҳунарманди беҳамто Караматуллои Қурбон, Муҳаммад Рафии Караматулло. пешвоз мегирем ин нафарро. худиёзӣ. Имшаб. бори дигар хуш омадед мегӯем шумо. ташаккур. ман фикр мекунам аллакай хӯроки шом хӯрда омадед. ташаккури зиёд. сараввал ман саломи худ арз мекунам ба кулли бинандагони азиз ва ба мухлисони барномаи шумо, яъне ки барномаи имшаб. ва сараввал ман мехостам миннатдории худро аз худи шумо бародари азиз Муворизҷон ва
аз шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон миннатдории худро баён намоям, ки имрӯз маро ба барномаи худ даъват кардед ва омода ҳастам, ки ба саволҳои шумо посух диҳам. бояд қайд намуд, ки аз лиҳози 4 меҳмон ҳаст, аллакай 4-мин меҳмон Муҳаммад Рафии Кароматулло. Аз лиҳози саволҳо шумо рекорд гузоштед. Саволҳо бениҳоят зиёданд. Аз кадом ҷиҳат? Аз он лиҳозе, ки зиёд буд гуфта истодам. Зиёд буд ва барои ҳамин мо ҳаракат кардем шояд на ба ҳамаи саволҳо ҷавоб дода мешавад имрӯз, зеро вақте ки ҷудо шудааст барои мо вақти на он қадар зиёд дорем, вале ҳаттал имкон Муҳаммад Рафӣ ҳаракат мекунад, ки ба ҳар як саволҳои шумо ҷавоб диҳад. Ман нигоҳ кардам дар саволҳо, аллакай ки баъзе нафарҳо менависанд Муҳаммад Рафиъ, баъзеҳо менависанд Муҳаммад Рофиъ, баъзеҳо бошад менависанд ки Муҳаммад Рофӣ. боз тасаввур кун. аз ҳама безебтараш Муҳаммад Рофеъ. ҳамон аломати сакташ барои ман ҳеҷ маъқул нест. дар асл бошад бояд қайд кунем, ки ном ва насаби аслии ин нафар Муҳаммад Рафии Кароматулло. бале. акнун омода ҳастед, ки ба саволҳои мухлисони худ, ҳаводорони худ ҷавоб гӯед. оғоз мекунем. Некрӯз Зайниев ба мо менависанд: Муҳаммад Рафии Кароматулло, мехостам донам шумо футбол тамошо мекунед? Агар ҳам, мухлиси кадом даста ҳастед? Росташа гӯям, футбол тамошо мекунам, лекин дар як сол як маротиба? Не, чанд маротиба. аз ҳама безебаш дар ин, ки ман футболбоз нестам, футбол бозӣ карда наметавонам. ва ҳар вақте ки дар шабакаҳои Тоҷикистон дастаҳои Истиқлол, Равшан бозӣ мекунам, албатта ман тамошо мекунам. барои шумо ҳам дастаи Истиқлол писанд аст, ҳам Равшан? ҳардуяш. хуб, беҳтарин. Ирина Алиева менависанд баъди мо: Муҳаммад Рафии Кароматулло, мухлисатон интизори консерти шумо ҳастанд. Мегуфтед, ки кай моро мухлисони ашадиятонро бо консерти навбатиён шод мегардонед. бо эҳтиром, шунавандаи доимии шумо. рости гап, мо ҳар сол дар санаи 29 ноябр рӯзи зодрӯзи падари бузургворам аст ва бештари мухлисон инро медонанд, ки мо дар ҳамон рӯз ҳар сол консерти худро барпо менамоем ва дуруст қайд карданд, ки мо ҳар сол консерт медодем ва соли гузашта якчанд сабабҳо шуда буд, ки мо консерт дода натавонистем. вале имсол дар ният ҳаст, ки дар рӯзи зодрӯзи падарам, яъне ки 29 ноябр, як барномаи консертӣ аз тарафи Муҳаммад Рафии Кароматулло барои мухлисон пешниҳод карда шавад. ман мегӯям, ки камтари дигар мондааст, интизор шавед. қадар дигар нест. мухибати сабр тилло ва ман фикр мекунам ин консерт барои мухлисони шумо хотирмо мегардад. Ясмина менависанд: ассалому алайкум Муҳаммад Рафии Кароматулло, шуморо дар зиндагӣ боре фиреб додаанд? бале, як шахсият ҳама вақт фиреб мехӯрад, беин намешавад. албатта манам чандин боро фиреб хӯрдам ва вале аз ин супас зирак мешавам. аз ин супас дигаронро фиреб мекунам. аз касби худ пушаймон шудаед ё ин ки ҳеҷ вақт пушаймон нестам, зеро ки ин орзуи кӯдакии ман аст. ин касб аз падари бузургворам барои ман мерос мондааст. ин чиз албатта сохта нест, ин чизи ирсӣ аст, мерос мондааст. ман ҳеҷ гоҳ, яъне ки ман бе ин касб худро дар олами ҳастӣ тасаввур карда наметавонам. беҳтарин, яъне ки то як андоза кислород гӯям хато намекунем. бовари ҷон менависанд ба мо: салом ва дуруд барои ҳамаи мардуми тоҷик аз шаҳри Москва ва баъд аз Муҳаммад Рафӣ савол карданиям. Бигӯед, ки даромади асосии ҳофизони шоу-бизнеси тоҷик аслан аз кадом ҳисоб? тӯйҳо ё ин ки 3 нуқта? албатта тӯйҷон. тӯйҷон, тӯйхон. даромади беҳтарини мо инро худи санъаткарон бештару хубтар медонанд, ки албатта орзуи мо санъаткаронам дар ҳамин аст, ки тӯй бисёртар тӯй бисёр бошад, хурсанди бисёр бошад. бале, асоси даромади шоу-бизнеси тоҷик, умуман бисёри нафарон мегӯянд, ки дар Тоҷикистон шоу-бизнес нест. шумо ба ин чӣ гуфтанӣ ҳастед? розӣ ҳастед ба ин ақида ё ин ки боз 3 нуқта? албатта то як дараҷаи тараққикардагӣ нест, вале ман фикр дорам, ки оянда ин хуб аст, яъне ки оста ин ҷои худро гирифта истодааст. яъне ки айни замон нигоҳ кунем танҳо даромади сарояндагон аз ҳисоби тӯю маъракаҳои мардум бошад, мо
умед бар он мебандем ки шояд ягон чорабинои дигар мешаванд, консертҳо, азёзи консертҳо, фурӯхтани матфитаҳо умед мебандем. Умед кардан хуб аст. Ситорабону Астонро ба мо менависанд: салому дуруди бепоён ба мубориз ва ба мутриби хушовоз Муҳаммад Рафӣ. Ман яке аз мухлиси ҳамешагии барномаи имшаб мебошам ки ин барномаро бесаброна интизор мешавам ва дӯстдори сурудҳои Муҳаммад Рафӣ низ ҳастам. Хаста набошед. Саволи ман чунин аст: Муҳаммад Рафӣ, дар зиндагӣ аз чӣ метарсед ва агар имконият бошад бо ози зинда як порча аз сурудҳои падаратон, яъне Ҳофизи Зиндаёд Кароматуллои Қурбон сароед. Ташаккур, боқӣ ба ҳамаи шумо барори кор. Ташаккури зиёд мегӯем барои Ситорабону. саломат бошам мухлиси азиз. дар зиндагӣ аз он мухлисҳое метарсам ки моро дастгирӣ намекунанд. Ва баъдан аз кам шудани тӯйҳо метарсад. бале. бо овози зинда аз кадом суруди дилхортарона. мо омадаем ки баз мо бод шавад, он дилбари шоридаи мо шод шавад. мо омадаем ки баз мо бод шавад, он дилбари шоридаи мо шод шавад. مرغان هوس شو بالا پر بخشاید، هر موی تنش زبان فریاد شود. مرغان هوس شو بالا پر بخشاید، هر موی تنش زبان فریاد شود. رقص بکن جانا بیا رقص بکن جانا، رقص بکن جانا بیا رقص بکن جانا، ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا، ناز مکن جانا بیا راز بگو جانا. یک قرصد میشود. فراجون ولیزاد می نویسم به ما سلام مبارز و سلام گرم و جوشان از نام خودم به شما و اهل خانواده شما اکای محمد رفیع. یک 4 مصرع سرودی سنگین مزارم رو زمزمه کردید. اگر ممکن باشد مخلص همیشگی شما فرهاد ولی. چشم. شیدای قد و خال و خطا کشته یارم، آی کشته یارم، در کوی بیفتاده یکی مشتی غبارم، آی مشتی غبارم. نه شاخی گلی تازه و نه شب چراغه، تا شعله جهت زای نه سنگی مزارم. نه شاخی گلی تازه و نه شب چراغه، تا شعله جهت زای نه سنگی مزارم. سنگی مزارم آی سنگی مزارم، سنگی مزارم آی سنگی مزارم. تشکر زیاد. من فکر میکنم که تو آخر برنامه حتما با اینجا برقص میبرم، زیرا اگر درخواست چونون زیاد شوند نمیدونم چی میشه. نفر دیگر می نویسند مطربا محمد رفیع کی شما ایمیج خود رو عوض میکنید؟ من پریچاسکای شما رو یعنی که آرایش موی شما رو در نظر دارم که ایمیج پدر شما است. شما محمد رفیع خیلی خوشدل و جوانی خوشروی می باشید. باید ایمیج خودتان رو داشته باشید. دولت بزرگ شما نام پدر بزرگ شما است. میبخشید اگر سوالی ناجای داشته باشید. نه سوال در جای است. همه انتظارن که کی همون مویلاب گرفته می شود. این یک فکر بگم رویدادی مهم می شود. تا حاضر فکر نکردم که یعنی که در همین فکری من تا حاضر نیامده است که من وقتی شده باشد که من یا مویلاب خود رو گیرم یا که ایمیج خود رو دیگه کنم. نمیدونم برای من شخصا ایمیج خودم به حد معقول است. برایشون پیسان شاید بله شاید از همون وای پدرم باشد که من هر لحظه در نوار میبینم در صورت ها میبینم. این برای من به حد معقول است. ولی من تا حاضر فکر نکردم که یکون وقتی من ایمیج خود رو عوض کرده باشم. بهتره. میدونم من درش فکر بودم. فکر کردم که محمد رفیع میگه که میشود. من گفتی که موی لب رو میگیرم بعدم باشد پریچاسکای برد پیت. یکون سوالی میشود که ممکن. ولی حاضر موافق طلبات خود و طلبات زمان شما با این چیز کفایه است. کفایه است. خوب. دوام میتیم. نیلوفر بابایوا مینویسن با ما شما خوشبختیتون رو در چی میبینید؟ من خوشبخت هستم که در تاجیکستانی عزیز و مهربان عمر به سر میبرم. یعنی که امروز همه ما و شما شاهد هستیم که در مملکت ما اینقدر آزادی، اینقدر صلح و وحدت پایدار است. این البته خوشبختی
ҳамаи мо мардуми тоҷик аст. ва хушбахтии дигари ман дар ин аст ки ман дар оилаи таваллуд шудам ки меҳру муҳаббат нисбати санъат дар он оила ҳамеша овози яъне ки суруду тарона аст. дар ҳамон оила ман умр ба сар мебарам ва имрӯз ман ҳамон касбе ки шодравон падари бузургворам дар ниманроҳ монда буданд, мо фарзандон ман ва хоҳарам Нозияҷон ин касбро давом дода истодаем. ин барои мо фарзандон хушбахтӣ аст, яъне ки мо имрӯз хушбахт ҳастем. ин хушбахтии шумо, ин санъати шумост, ин эҷодиёти шумост, ин давом додани кори падар. беҳтарин, давом метиҳем. Баҳромҷон Маҷидов менависанд: салом, аз Истаравшан нависанд. Оё шумо дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок карда парчами Тоҷикистонро баланд бардоштаед ё ин ки не? албатта мо сафарҳои ҳунарӣ доштем ба бисёр мамлакатҳои дунё. ҳар яктаи онҳоро ман номбар карда наметавонам, вале мо бисёр сафарҳои ҳунарӣ доштем ва дар ният боз дар оянда ҳаст ки боз ин хеле сафарҳои ҳунарӣ бисёртар бошанд. Ташаккур. Сиёвуш Каримов: савол, амин. Акай Муҳаммадрафӣ, мешавад дигар куртаҳои ҳиндӣ напӯшед? Чӣ гуна аст? Мере капчиам ки ман намедонам забони ҳиндиро, медонам ки тумсе пярки аст, дусе калима ҳамон имиҷро дигар кунед. бисёр саволи аҷиб. Бисёр саволи аҷиб, бале. Куртаҳоро кай мекашем гуфти гапо? барои ман пӯшидани ҳамон либосҳои ҳиндӣ писанд аст, хондани сурудҳои ҳиндӣ писанд аст. вале ман намедонам ба посухи ин саволи ин бародар чӣ яъне ки гӯям. табиати эҷодии шумо пайвастагӣ дорад. шояд ба ин кас маъқул набошад ҳамон либосҳои ҳиндӣ, лекин боз ҳастанд нафароне ки барои онҳо ин либос маъқул аст. Писанда. Метавонед махсус барои шумо Сиёвуш муроҷиат мекунам, Сиёвуш Карим, метавонед баромадҳои дигари Муҳаммадрафиро тамошо кунед ки дар онҷо костюм пӯшидан ё ин ки ягон либоси дигар ба ғайр аз ҳиндӣ, онҳоро тамошо кунед. ваъда медиҳам ки хай камтар мекушанд. Камтаран имрӯз ҳам мо куртаро кашидем барои ҳамин Сиёвуш аллакай метавонед шок ман шавед. барои шумо пешниҳод кардам ки Кадомашро пӯшам, ки либоси ҳиндӣ ё ки костюм. Саодат Исмоилӣ ба мо менависанд: мухлисатон ҳамеша дар рӯи саҳна будани шумо ва Нозияҷонро дорад. Саволи ман чунин аст ки баъди консерти давоми роҳ шумо дигар консерт барпо накардед. Оё имсол ҳамроҳи Нозияҷон консерт барпо карданед ё ин ки не? имсол агар насиб карда бошад, ваъда метиҳам барои мухлисои худ як барномаи нави консертӣ барои мухлисои азиз, албатта бо сурудҳои нав, бо як тайёрии нав, хеле ки мегӯянд сюрприз кардаем барои мухлисои хиш. Интизор мешавам. Шамсиддин Шарипов: орзуи кӯдакии шумо чӣ буд? мери санъат аз хурдӣ дар дили ман буд ва ман орзу мекардам ки санъаткор шавам, овозхон шавам ва ба ғайр аз оне ки мо сабки услуби шодравон падари бузургворамро давом дода истодаем, боз дар ҷодаи санъат як сабку услуби худро дошта бошам, як равияи худро дар ҷодаи санъат дошта бошам. гӯям ки ин тарзи иҷроиши Муҳаммадрафӣ аст. ин орзуи хурдии ман аст. давом метиҳем. Сангин Мамадшарипов ба мо менависанд: бо кадом сурудатон шуморо ҳамчун Муҳаммадрафии Караматулло шинохтанд? Аз эҷодиёти худатон буд ё ин ки не ва кадом сол буд? ташаккур. ростига бояд ба ин савол худи мухлисон ҷавоб гӯянд ки мақсад кадом сурудии ман ба ин ё он мухлис писанд омада бошад, вале ман мехоҳам як чизро гӯям ки аз они хурдсолӣ ман сурудҳои шодравон падари бузургворамро месароидам ва то ҳозир месароям ва дар оянда низ то вақте ҳастам месароям. лекин ман як чизро пайхас кардам ки то он даме ки ҳунарманд овозхон як эҷодиёти худро надорад, як сурудҳои нави худро яъне ки пешкаши мухлисон намегардонад, ин барои он санъаткор қадар муваффақият намебиёрад. ва ман дар таҷрибаи худ ҳам хел барои ман шуд ки то вақте ман сурудҳои оҳангҳои худамро эҷод накардам, пешкаши мухлисон нагардонидам, маро ҳамчун Муҳаммадрафӣ намешинохтам. махсус барои ҳамин нафар медонӣ Муҳаммадрафӣ шавқовар аст ки кадом суруд баъд аз кадом суруд аллакай духтаракон номери телефонро мекунам ки таронае буд дар альбоми аввалини ман, нахуст альбоми ман шабу шаб ними шаб bedorам ва дар он ҷо боз буд маро дигар намеёбӣ, яъне ки суруд биҳишти гумшуда ном дошт, шеъри устод лоиқи бузургвор, лоиқ шераи.
ва ин таронаҳое буданд ки фикр мекунам барои мухлисҳои азизи ман писанд писанд омада буданд. Мадина Ишанова, аз ҳама суруди писандидаи шумо кадом аст аз эҷодиёти худ? барои ман ҳамаи сурудҳоям писанд ҳастанд, чунки барои ҳамаи оҳангҳо сурудҳо ман заҳмат мекашам, яъне ки тайёрии хуб мебинам, эҷод мекунам ва бештари аз онҳо аз эҷодиёти худам аст, яъне ки ман худам оҳанг эҷод мекунам. барои ман ҳамаш писанд аст. Шаббо Бобозода, акай Муҳаммад Рафӣ, ман мухлиси шумо мебошам ва ба ман ҳамаи сурудҳои шумо хеле маъқул аст. ҳамеша сарбаланд бошед бо ҳамроҳи Нозиак Таманиёт. Ташаккур. Ташаккур. Шумоам сарбаланд бошед. имшаб қисмати якуми саволҳо ба анҷом расид ва худи ҳозир мо бахш дорем. ин бахш ном дорад бахши ҳолатҳои ногаҳонӣ. дар ин ман барои Муҳаммад Рофе ҳолатҳои гуногунро мегӯям. шумо Муҳаммад Рофе гуфтеду? Ман аллакай медони одат кардам, зеро ҳамагон дар инҷо нигоҳ кунем Муҳаммад Рофе ва то оне ки маз барномаи имшабро гуфтем ки меҳмони навбатӣ Муҳаммад Рафӣ мешавад, ман фикр мекардам ки Муҳаммад Рофе аст. Рости гап. Ман ҳамиҷа мехостам ки аломати сак дорам чакда. Қайд кунам. Аломати сакта. Хуб, давом метем. Акнун ин бахшро ман гуфтам, ман ҳолатро мегӯям, шумо бошад, яъне ки аз ҳамин ҳолат чӣ гуна баромаданро, чӣ гуна рафтор карданро мегӯед. Тасаввур кунед, Муҳаммад Рафӣ, ки шумо ба ҷои коратон омадеду дар курсии кори шумо дигар нафар нишастааст. Хулас вазифатонро гирифтанд. Рафтори шумо дар ин ҳолат. Яъне ки роҳбари худи ҳозир ансамбли Орио ҳастед. Тасаввур кунед ки рафтед роҳбар дигар нафар. Шумо чӣ кор мекунед? ҳеҷ гап не. Мегиред. Пеш аз ман роҳбар буд, вақте ман роҳбар ҳастам, баъди мо бо роҳбар мебиёяд. Лекин як саҳар омадед, тасаввур кунед, ман нишастам дар ҷои шумо. Он қадар ба ин ман ин чиз дода шудагӣ нестам, рости гап. Чунки меҳрубовати ман нисбати ҳамун санъат зиёд аст. ҳозир фикру ақидаи ман фақат барои ҳамун оҳанг эҷод кардан, як суруди нав, як клипи нав. вақте ки ягон суруди маро ягон каси дигар дуздаду хонад, он вақт барои ман нисбати ин коре ки вазифаи маро гирифтанд, ин барои ман сахттар мерасад. ҳолати дигар, шумо паго консерти калон доред, аммо ҳамсояи шумо ки як ошона болтар зиндагӣ мекунанд, мусиқиро баланд карда рақсу бозӣ карда истоданд, соат 2 шом. Рафтори шумо дар чунин ҳолат, шумо мехоҳед ки хоб кунед, чӣ кор мекунед? ман ба онҳои чӣ гуфта наметавонам. Медонед барои чӣ? Барои чӣ? барое ки ман худам шабу рӯз ман гунаҳгор ҳастам ба назди ҳамсояи худ. Шабу рӯз ман ки аз хонаи ман садои баланди мусиқӣ садо медиҳад, оно ки барои ман ҳеҷ чӣ нагуфтанд аз рӯи ҳурмати иззат, лекин ман фикр мекунам ки он қадар онҳоро ман хуш намесозам да дар ҳамун шабу рӯзо. Хуб, ҳолати дигар, шумо дар мамлакати бегона қарор доред ва дӯстатон шуморо ба хӯроки шом даъват намуд. Суҳбат кардед ва аз ин он хӯрок хӯрда бо дӯстатон ҳамсуҳбат шудед ва дӯстатон гуфт ки шуморо як лаҳза танҳо мегузорад ва бо ҳамин гурехт. Шумо маблағ надоред. Рафтори шумо дар чунин ҳолат. Чӣ кор мекунед? Барои шустани косаву табақ меравед ба он тарафи? аввалаш худо нишона диҳад. намедонам дар он ҳолат ман чӣ кор мекунам. шояд дар ҳар як мамлакат, дар як шаҳрҳои хориҷа ман дар назар дорам, мардуми тоҷик зиёд ҳастанд. ягон бародари тоҷика мекорӣ? Ҳастам ҳолати бале. давом метем. ҳолати дигар, шумо ба вохӯрӣ, яъне ки шумо вохӯрии ҷиддӣ доред, аммо ҳамаи либосҳои дилписандатон ношуста аст ва дағзмол накарда. То худи вохӯрӣ тақрибан 10 дақиқа вақт аст. Дар хона бошад танҳо калуш асту футболкаи сурху як палтои зимистонаи кӯҳна, дигар ҳеҷ чиз нест. Рафтори шумо дар фасли сол баҳор аст. Тобистон, бе худи ҳозир тобистон мегам. Рафтори шумо дар чунин ҳолат палто намешавад. хуш. хай майкаи сурх гуфтед чӣ? Футболкаи сурх. футболкаи сурх. Футболкаи сурх танҳост. Яъне ки шумо шим надоред. агар соатам ки гузарад намеравед ба вохӯрӣ? намеравам. нигоҳ мекунам ки то вақте ки ҳамун либосҳои маро омода созанд, баъд ман Палто чӣ? Палто намешавад? палто намешавад. Намешавад. Хуб, ҳолати охирон,
шумо мехоҳед дар вақти рухсатӣ баромадан истироҳати худро дар ягон истироҳатгоҳи бошукӯҳ гузаронед, аммо ҳамсаратон хоҳиш мекунад ки ҳамроҳи ӯ ба хонаи модараш ба дея рафта рухсатиро дар он ҷо гузаронед. Шумо дар чунин ҳолат чӣ кор мекунед, то ҳамсаратон ба истироҳатгоҳи хостаи шумо ҳамроҳи шумо равад? ин ҳолатро тасаввур кунед тамо. Яъне ки чунин ҳолат шуд аллакай рафтори шумо. ман фикр мекунам ки на ба деҳа рафта метавонам, на ба ягон чӣ гуфтед шумо? Истироҳатгоҳ. Чунки вақти ҳамин камтар барои мо вақти ҳамин истироҳат ки пайдо шуд, ҳатман мо санъаткорон ба ҳамон суруди нав ба студио ворид мешавем, шабу рӯз сабти овоз мекунем ё он клипи нав мекунем. ман фикр мекунам ки кам вақтҳое ҳаст ки мо истироҳат кунему ё ба ягон ҷо рафта кунем. як ҳолати дигар, шумо аз кор хаста мебиёед, мехоҳед каме телевизор тамошо карда хастагии худро бароед, аммо ҳамсаратон хоҳиш мекунад ки ӯро ба тарабхона барои хӯрдани хӯроки шом баред. дар чунин ҳолат чӣ кор мекунед, то ба тарабхона наравед? хай то қадри имкон кӯшиш мекунам ки ҳамсарамро барам тарабхона. ана гап дар чунки илоҷ нест дигар. ман тасаввур мекунам, агар мегуфтед ягон ҳолате ки ба тарабхона наравед, дар хона шуморо имшаб чӣ интизор будам медонистам. ин буд бахши ҳолатҳои ногаҳонӣ. ин бахш ба итмом расид. тамошобинони азиз, ва бояд қайд намуд ки мо навгониҳои зиёд дорем. ин навгонӣ ин тӯҳфаи махсус аст барои тамоми тамошобинони шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон ва ҳамзамон барои ҳаводорони санъати Муҳаммадрафии Караматулло. худи ҳозир нахуст муаррифии навори нав ва ин тарона чӣ ном дорад? Тарона ҳам нав аст фикр мекунам. албатта ҳам тарона нав аст, ҳам клипи нав аст. ин барои барномаи шумо аввалин бор нахуст муаррифӣ, бале, ҳамчун тӯҳфа ва барои мухлисои азиз чӣ ки мегӯяд, як сюрприз аст, як диди нав аст. Як диди нав аст. Яъне ки аз болои он ман фикр мекунам клипмейкерони хуб кор кардаанд ва то як андоза як навгонӣ ва гуфта намонад ки ман вақтҳои охир як аллакай як 5-6 клипи нави худро сабт намудам, ба навор гирифтам, ба наздикӣ ба мухлисои азизи худ ваъда медиҳам ки барои онҳо клипҳои нави худро пешкаш мекунам. ва худи ҳозир барномаи имшаб якумин шуда навори нави саёндаи шинохта Муҳаммадрафии Караматулло барои шумо муаррифӣ мекунад. яке аз клипҳои нав. Яке. мо якумин ҳастем. ин гапро баъдан қайчӣ кунед, хоҳиш мекунам. хуб, тамошо мекунем наворро ва баъдан бошад боз суҳбатро идома медиҳем. فیغان لب کشادم این فیغان اثر ندارد غمی دل نگفته بهتر همه کس جگر ندارد غمی دل نگفته بهتر همه کس جگر ندارد فیغان لب کشادم که فیغان اثر ندارد غمی دل نگفته بهتر همه کس جگر ندارد غمی دل نگفته بهتر همه کس جگر ندارد
فیغان لب کشادم فیغان اثر ندارد غمی دل نگفته بهتر همه کس جگر ندارد غمی دل نگفته بهتر همه کس جگر ندارد акнун мегузарем ба қисмати дуюми саволҳо. имшаб Саидов ба мо менависам. Аввало салом ба Акай Мубориз ва Муҳаммад Рафӣ. Муҳаммад Рафӣ, ғайри санъаткорӣ ягон кори дигар мекунед ё ин ки не? чунон ҳамеша рӯз ба меҳри санъат дода шудаам ки то ҳозир тасаввур накардам, фикр накардам ки ягон касбаи дигарро пеша карда бошам. Эраҷ ба мо менависам. Салом, мехостам бифаҳмам ки Муҳаммад Рафии Караматулло вақте ки ба саҳна ворид шуданд, аввалин сурудашон кадом буд? Якумин суруди шумо дар рӯи саҳна? Ташаккур. Аввалин бор дар рӯи саҳна ман соли 1994 агар хато накунам озмуни ормон ба хотири гиромдошти падари бузургворам шуда гузашта буд дар бинои кӯхи Борбад. Ман аввалин бор дар онҷо баромад карда будам. Юъне ки бори аввал. Бо суруди Падарҷон Марсия буд. Хуб, саволи дигар Меҳвар Камбаров менависам. Акай Муҳаммад Рафӣ, сабаби то ба ин дараҷаи санъат расидани шумо дар чист? шояд сабаб ҳамин бошад ки ман касби худро дӯст медорам, дар болои касби худ кор мекунам пайваста шабу рӯз. Яъне ки кӯшиши зиёд, меҳнати зиёд метавонад ки натиҷаи дилхоҳро ба дараҷае расонда бошад. Парвиз Қосимов ба мо менависанд. Салом ба Мубориз ва ба ҳама тамошобинони шабакаи Якум ва ба шумо Муҳаммад Рафӣ. Саволи ман чунин аст: агар Тоҷикистон дар барномаи Евровидение иштирок мекард, ба кадом ситораи эстрадаи тоҷик овоз медодед ки дар он иштирок намояд? Аввал худам. Аввал худам, баъд дигарон? Шӯхӣ мекунам. Нарзулло Абдураимов ба мо менависад. Салом ба Мубориз ва Муҳаммад Рафӣ. Рафӣ. Ҳамин чӣ гуна савол аст? Тамом, салом. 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 Ваалейкум ассалом. Хуб. Нафари дигар менависад. Савол воқеан бо ақлона навишта шудааст. Ягон чизи иловагӣ надошт. Салом, салом, салом. Нафари дигар менависанд. Бахтиёр. Салом Акай Мубориз, миннатдорам ки чунин як барномаи зеборо офаридед. Саволи ман ба Акай Муҳаммад Рафӣ: оё шудааст вақте ки аз касбашон дилгир шуда бошанд? Не, ман ҳеҷ вақт фикр мекунам ки аз касби худ дилгир намешавам. Ҳеҷ вақт. Эҳсон ба мо менависанд. Салом ба Мубориз ва ба Муҳаммад Рафӣ. Ба шумо саломатии умрдароз ва барори кор таманно дорам. Аз номи гурӯҳи Эҳсон Ғолибҷон Юсупов, шаҳри Хуҷанд. Сарбаланд бошам бародари Ғолибҷон. Наврӯз Шарипов ба мо менависанд. Салом Мубориз ва салом Муҳаммад Рафӣ. Мумкин як савол. Шодравон падаратон як синтезатор Roland D20 доштанд. ҳоло ҳам ҳаст? Агар бошад, ҳамонро ҳеҷ гоҳ нафурӯшед. Сиҳат, саломатӣ ва барори кор ба Муҳаммад Рафӣ. Он синтезатори Roland D20 аз падарам нест, вале ман пештар як тани дута Roland D20 харидам. барои меҳру муҳаббати ҳамон падар то ҳозир дар отоқи кориам нигоҳ медорам ва фикр мекунам ки то вақте ки ҳастам аз ҳамон синтезатор, аз овозҳои ҳамон дар оҳангҳоям истифода мекунам. зеро ки барои ман ҳамон овозҳои Roland D20 бениҳоят маъқул аст. Фирдавс Неъматов ба мо менависанд. Акай Мубориз, ман чунин савол дорам. Муҳаммад Рафӣ суруди классикӣ яънитара шашмақомро сароида метавонад ё ин ки не? То ҳозир насароидаам, вале агар каме агар машқ кунам, шояд каме аз водаи ин овозхони классикӣ бароям. Шояд барои. Яъне ки фалак чӣ? Фалакам инчунин. Фалакам инчунин. Хуб, қисмати дуюми саволҳо ба итмом расид. имшаб
акнун бахши шавқовартари ман фикр мекунам. мо бисёр фикр кардем амрои тамоми коркунонии эҷодие ки аз болои барнома имшаб кор мекунанд ки чӣ гуна бояд бахш шавад. ин бахшро мо номондем мӯйлабҳо. ки шахсиятҳои зиёди ҳамзамон ватанӣ ҳамзамон хориҷӣ ҳастанд ки мӯйлаб доранд, яъне ки инам инъикоскунандаи имиҷи онҳо аст, яъне ки намуди зоҳири онҳо аст. Бале ба монанди шумо ва худи ҳозир ман нафарони маъруфро нишон медиҳам, танҳо чашмашон несту халос. Шумо тавассути мазалан мӯйлабу дигар масалан китфу дигар ҷойшон муайян мекунед ки ин нафарон ки ҳастанд. Меравем оғоз мекунем. Нафари аввалин ба тамошобинон нишон медиҳам. ин нафар ки аст? Ман кӯмак кунам шояд ба шумо. камтара кӯмак мекунед. ин нафар сарондаи машҳури рус Михаил Боярский мебошад. ана аллакай якто гуфти гапо холатон кам мешавад. худи ҳозир давом метиҳем. нафари навбатӣ нигоҳ кардан лозим нест. ин нафарам воқеан дар Тоҷикистон ва берун аз он машҳур ҳастанд. ҳамагон мешиносанд ин нафарро ва устод Давлатманд Холов бо як дидам ман воқеан нигоҳ мекунем устод Давлатманд Холов мебошанд. ин нафарон низ мӯйлаб доранд, инъикоскунандаи намуди зоҳирӣ ё ин ки ба имиҷ бале қариб ҳар рӯз дар ҳамун корхона ҳар рӯз дар як корхона аст. аллакай аз ҳамон шинохта тез мешиносед. хуб нафари дигарро ман худи ҳозир барои шумо нишон медиҳам. ин нафар кист? ин нафарам шаҳрванди мамлакати Русия. актёр бошад. актёр аст ин нафар. бародарони гиёмии шумо аст Русия. Нашинохтед? Хуб. ин нафар Никита Михалков, режиссёри машҳур, ҳамзамон актёри машҳури рус мебошад. хуб давом метиҳем. акнун дар охир мо як охирон нафар аст. хуб худи шумо набошед. Мессенҷер. мӯйлаб монда бошед. Мессенҷер. воқеан амроз фаромад. мо гуфтем мо низ дастгирӣ мекунем имиҷи Муҳаммад Рафиро барои бисёр нафарон мегӯянд ки прическашо дигар чӣ хел шинохтед? барои ман шавқовар. тавассути чӣ? кадом нишона буд ки шумо шинохтед? ҳай шинохтам. та шинохтед. хуб мо дастгирӣ мекунем мӯйлабро ва мегӯем ки мӯйлаб низ ин яке аз махсус чизҳое мебошад ки инъикоскари намуди зоҳирӣ аст. як доди худо аст. як доди худо аст. бале на барои ҳар кас додааст худо ин чизро ва на ба ҳар кас мезевад. ба ман зебид ё ин ки не мӯйлаб. не бошад ки чунин бошад. имшаб хуб саволи навбатӣ Муҳаммад Рафӣ. Юсуф Маҳмудов ва менависанд: салом, саволи ман чунин аст. ҳангоми падаратон Шодравон Караматуллои Қурбон дар хобатон медарояд, аз хоб бархеста худро чӣ гуна тасаввур мекунед ва баъди хоб кардан чӣ иқдомро пеша мекунед? ташаккур, бисёр саволи аҷоиб. ҳар вақте ки Шодравон падари бузургворам дар хоби ман медароянд, бовар кунед агар ҳамон саҳаре ки ман аз хоб мехезам бармехезам, худамро хеле як озод ҳис мекунам. як рӯҳияи нав барои ман фикр мекунам ки қуввати нав мегирам. ва ҳар вақте ки Шодравон дар хоби ман медароянд, албатта як хушӣ мебиёрад барои ман шахсан. ва лаҳзое ҳаст ки ҳатто дар хоби ман сурудҳоеро замзама мекунам ки ман аз хоб бархестам, он сурудро ман яъне ки тез дар ҳамон синтезатор сабт мекунам ки аз ёд фаромӯш нашавад. ва ҳатто як оҳанги ман ҳамхел шудааст ки дар хоби ман яъне ки падарам дар омадагӣ ҳамин сурудро замзама карданд, вале ман ҳамин то ахир ман ин сурудро дар ёд надорам. ҳамон аввалаш ки дар ёдам буд, ҳамонро ман оҳиста бо оҳанг бастам. давоми оҳангро: من از تنهای دلگیرم بیاو در بر من باش، در این شبهای بخوابی بیاو اختر من باش، تمام باور من باش، تمام باور من باش. بهترین ман бисёр вақт гӯш мекунам шуморо ва боз ҳам мегӯям ки
на танҳо аз намуди зоҳирӣ балки садои шумо 99% монанд аст ба падаратон ва имрӯз воқеан ҳам шод ҳастем ки ҳамроҳи мо будед ва бояд қайд кард ки чун ваъда дар охир ба аз ҳама саволи шавқовари шунавандагони шумо ҳамзамон тамошобинони азизи барномаи имшаб муайян мекунем саволи шавқоваро ва ин савол соҳиби туҳфа мегардад. Муҳаммадрофе гуфтанд ки кадом савол барои шумо писанд аст? бед ба ҳамон бародаре ки дар бораи ҳамон синтезатори Роланд D20 савол доданд. ба ҳамон як туҳфа ки чӣ мегӯянд нӯши моро туҳфаро худи ҳозир ба шумо медиҳам. аллакай ҳамин ҷо аст. Наврӯз Шарипов ҳастанд нафар. Саволашон чунин буд ки гуфтанд ки шодравон падаратон як синтезатор Роланд D20 доштанд, ҳоло ҳам ҳаст, агар ҳамин синтезатор бошад ҳеҷ вақт ин синтезаторро нафурӯшед. Охирам савол аст ва ҳамон бародари азиз, ман ҳамин як диски барномаи консертии давомиро ӯ баъд боз як журнал аз Нозияҷон. ман худи ҳозир нишон медиҳам. Наврӯз Шарипов, масалан ин туҳфаро шумо метавонед аз идораҳои барномаҳои фарҳангӣ фароғатӣ бигиред ва ин туҳфа аллакай шуморо интизор аст. Ташаккур мегӯем барои саволи шавқовар. ва иҷозат бошад як диску як журнали дига барои худи шумо бародари азиз ва барои барномаи шумо як туҳфа. аллакай бисёре фикр мекунам аз оилаи мо. ташаккури зиёд. Бисёри тамошобинони барномаи имшаб аллакай пай бурданд ки хазина калон шуда истодааст. аз Нуруддин сар карда Тахминаву Убайло Раҷабову ман бисёри нафарҳо шояд фикр мекунанд ки мақсади асосии барнома туҳфа ҷамъ кардааст. ман мегӯям мақсади асосӣ он аст ки шуморо бо нафаре ки воқеан дӯсташ медоред, барои шумо писанд аст, эътироф мекунед, эҳтиром мекунед, бо ин нафар наздик кардан аст. ва имрӯз мо ҳатталимкон ҳаракат кардем ки бо сарандаи шӯҳратёр Муҳаммадрафии Караматулло шуморо наздик созем ва фикр мекунам ба саволҳои шумо ҷавобҳо аниқ дода шуданд ва аниқ ва амиқ дода шуданд пеш аз ҳама ва ман фикр мекунам ки ягон нафар роҳ афтода нагаштанд. Бисёри саволҳоро мо нахондем аз он лиҳоз ки вақт кам аст, вақт танг аст. ва бори дигар ба Муҳаммадрафии Караматулло гуфтани онро дорам ки ташаккур барои он ки имрӯз ҳамроҳи мо будед. Ташаккур барои он ки имрӯз як шодии худро ҳамроҳи тамошобинони худ, ҳамроҳи ҳаводорони худ тақсим кардед ва бори дигар барои шумо миннатдории хешро баён мекунем аз номи кулли кормандони барномаи имшаб ва ҳамзамон аз номи ман бари шумо парвози баланд танҳо ба пеш ва боз ҳам ба пеш. Ман фикр мекунам ин вохӯрии охирини мо нест, ҳоло вохӯрии дигар дар пеш аст ва дар охир як таманиёти неки шумо бари тамошобинон. ман дар охири барнома мехостам бозам такрорам шавад аз худи шумо миннатдор ҳастам бародари азиз Муёризҷон ва аз худи коргардонони шумо ки имрӯз вақти ёфта ба ин барномаи зебои худ маро даъват кардед. ман аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам ва таманиёти ман барои мардуми тоҷик танҳо дар ҳамин аст ки барои мардуми тоҷик сарбаландӣ хонаи ободро таманно дорам. ва дар охир боз як сюрпрайзи дигар аст. Муҳаммадрофӣ рофӣ шуд. Хуб, дар охир боз охири барнома рофӣ шуд. бале гуфтам боз як сюрпрайзи дигар аст. ба таври зинда бо аҳли мас гурӯҳашон бо аҳли эҷод Муҳаммадрафӣ таронаи индӣ иҷро мекунанд. ман гуфтаиро дорам ки аллакай ба таври зинда иҷро карданам ин бори дигар инъикосгари он аст ки сароянда воқеан ҳам соҳиб касб аст ва ба масалан ҳамон маҳфуми сароянда будан сазовор аст. ва бори дигар ташаккур мегӯем барои шумо ва бо ҳам дар охир гӯш мекунем ин таронаро, мебинем, тамошо мекунем, ҳаловат мебарем ва як чиз гуфтаниам то имшаби дигар. Мубориз Усмонов, Муҳаммадрофии Караматулло, махсус барои шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон. Хайр. имшаб जिंदगी एक मुस्कान है
दर्द की कोई पहचान है, जिंदगी एक मुस्कान है। दर्द की कोई पहचान है, जिंदगी एक मेहमान है। छोड़ संसार जाना पड़ेगा। जिंदगी प्यारे का गीत है, इसे हर दिल को गाना पड़ेगा। जिंदगी गम का सागर भी है, हंस के उस पार जाना पड़ेगा। जिंदगी प्यारे का गीत है, इसे हर दिल को गाना पड़ेगा। जिंदगी प्यारे का गीत है, इसे हर दिल को गाना पड़ेगा। जिंदगी गम का सागर भी है, हंस के उस पार जाना पड़ेगा। जिंदगी गम का सागर में है, हंस के उस पार जाना पड़ेगा।